ба фурӯши анъанавӣ дар як моҳ 10 та 15 та то 30 тара продажа шавад, ба ин тарзи фурӯш имконият ҳаст ки аз 100 та то 500 та фурӯш шавад. ва ин таҷрибаро шумо дар минтақаҳои дигар, дар ҷойҳои дигар ҳам санҷидед? ва ин таҷрибаро шумо дар минтақаҳои дигар, дар ҷойҳои дигар ҳам санҷидед? Бале, Дар куҷо? мо ростӣ бо партнёрои худмон дар Узбекистон дар бисёр шаҳрош рафта таҷрибаро гирифтем ва аввалин бор дар шаҳри Хуҷанд бо партнёрои худ аз Узбекистон дар ширкати сохтмони Тозон Тавер ҳамроҳи ҳамин партнёрҳо гузарондем. Ина чандумин рӯз 12 то 12 аллакай 180 хона ба фурӯш рафт. Аввалтар аз ҳама шумо дар ин технологияи нави фурӯш шумо мардумро бо худи бино, бо тамоми шароиту намедонам имконияту имтиёзу афзалиятҳо шинос мекунед. Ҳо ҳама маълумоте ки барошон ҷолиб аст мегиранд. Онҳо дар вебинар иштирок мекунанд, ворид мешаванд ба интернет ва дар саҳифаи шумо ҳам сохтмончӣ, ҳам шумо ва боз масъулони дигар суҳбат мекунанд. Яъне мардум метавонад савол бидиҳад, ҳамин хел аст? 100%.